нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Мо як мавзӯи навда суҳбат мекунем ва боз саволора ҷавоб мегардонем. Мавзӯъ оиди ҷумҳурии Ӯзбекистон парвозҳо бо баъзе аз кишварҳоро қатъ мекунад. Бо ҷумҳурии Тоҷикистон қатъ карда мешавад ё ин ки не, айни ҳол ба шумо мефаҳмонем. Мақомоти Ӯзбекистон дар бораи қатъи парвозҳо бо баъзе аз кишварҳо хабар доданд. Ин тасмим дар асоси фармони Вазорати тандурустии ин ҷумҳурӣ эълон шудааст. Ҳамин тариқ мамнуният аз 3 декабри соли 2021 эътибор пайдо мекунад ва то 10 январи соли 2022 идома хоҳад кард. Яъне ки аз пага шурӯъ карда ҷумҳурии Ӯзбекистон бо баъзе аз кишварҳо парвозҳои худша то 10 январа қатъ мегардонад. Ва хушбахтона ҷумҳурии Ӯзбекистон бо Тоҷикистон парвозҳоша қатъ намекунад. Дар ҳамин тасмиме ки гирифтагиай парвозҳо аз Ӯзбекистон ба Африкаи Ҷанубӣ, Намибия, Мадагаскар, Эсватиния, Танзания қатъ карда мешавад. Ва ин тартиб мақомоти Ӯзбекистон вуруди ҳама шаҳрвандонеро ки таи 14 рӯзи охир дар қаламрави ин кишварҳо буданд ба ҷумҳурӣ манъ кардааст. Яъне кишварҳое ки мо айни ҳол ном бурдем, шаҳрвандое ки дар ҳаминҷа 14 рӯзи охир қарор дошта бошанд, агар ин шахсиятҳоро низ наметавонанд ки ба ҷумҳурии Ӯзбекистон бо тариқи дигар давлатҳо сафар кунанд. Ва ногуфта намонад давлатҳоеро ки мо ном гуфтем, Федератсияи Россия низ шаҳрвандое ки дар ҳамун давлатҳо қарор доранд ба қаламрави худаш ворид шидана манъшон гардонид ва ин мақсад то рӯзи 10 январ давом мекунад ва пас аз 10 январ боз продлиб мешавад ё ин ки не, ҳатман ба шумо видео мекунем, мефаҳмонем. Ва хушбахтона ки Тоҷикистон ва Ӯзбекистон парвозҳош идома доранд. ваъдаи президенти Федератсияи Россия барои таҷдиди артиши ҷумҳурии Тоҷикистон. ин нуқтаро Владимир Путин, раиси ҷумҳурии Федератсияи Россия дар маросими қабули эътимодномаи сафири Тоҷикистон дар Москав расонавӣ кард. бо назардошти вазъи душвори кишвари ҳамсояи Афғонистон, Русия ба дӯстони тоҷик дар заминаи таъмини амният аз ҷумла тавассути барномаи таҷдиди нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон кӯмак хоҳад кард, афзудааст раиси ҷумҳурии Федератсияи Россия Владимир Путин. ва инчунин президенти Федератсияи Россия қайд намуд, гуфт ки Русияву Тоҷикистон ҳамкории наздик доранд ва масъалаҳои доғи минтақавиро бо ҳам ҳамоҳанг мекунанд. соли 2022 аз барқароршавии равобити дипломатӣ ба Тоҷикистон, дӯстӣ ва муттаҳидӣ бо эътимодии Русия 30 сол пур мешавад. дигар ахборот баъди тирандозии Тоҷикистону Қирғизистон ба посбонии муштараки марз шурӯъ карданд. чхеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, байни сарҳади Тоҷикистон ва Қирғизистон боз тирандозӣ карда шуд. баъди тирандозӣ рӯзи 1 декабр дар марз нерӯҳои марзбонии Тоҷикистону Қирғизистон дар бораи посбонии муштараки минтақаи марзӣ ба мувофиқа расиданд. хабар медиҳад дафтари матбуоти хадамоти сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон. ва гуфта мешавад ки санаи 1 декабр тақрибан соати 23:30 дар минтақаи Торт-Кочои вилояти Ботканди Қирғизистон мулоқоти намояндагони марзии Қирғизистон Тоҷикистон ба иштироки ҳокимони навоиҳои назди сарҳадӣ, намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва мақомоти салоҳиятдор баргузор карда шуд. яъне ки шаби 1 декабр соати 23:30 тақрибан мулоқот баргузор карданд ва тахминан соатҳои 21:00 дар маҳаллаи даҳмаи ноҳияи Ботканди вилояти Ботканди Қирғизистон дар наздикии хати шартии сарҳади давлатӣ шахсони номаълум аз 7 то 18 тир холӣ карданд. ва ёдовар мешавем ки вазъият дар марзи Қирғизистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон 28 апрел хела бад шидагӣ буд, хеле ки ҳамаи мо шумо медонем дар шабакаҳои интернетӣ паҳн шида буд видеонамбурҳо ва аз ҳамин лиҳоз мо қайд мекунем ва мехоҳем ки ҳамеша бо ҳамсоя кишварҳои худ дӯст бошем ва сулҳ дошта бошем ва хидомат кунем ки ватани азизи мо ҳамеша
сабзу хуррам бошад ва ҳамеша мо ҷавоно яке аз сабабҳои пешрафт бошем дар ватани худмон. бародарони азиз, барномаро ба ҳамин ҷамъ бас мекунем ва ягон саволи иловагӣ боша метавонем ки дар комментария ёки дар инстаграми ма саволатонро равон кунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.